Салом ба ҳама подписчикони ҷони ман. Барномаи навбатии мо аз Искандаркӯл оғоз меёбад. Сёмкаи беҳтарин. Ҳама ҷойҳои фасон-фасони Искандаркӯла, ҷое ки пӯчаи одамоли қадам назадагиай нишон метиҳем, ҷое ки локатсияое ки фасон-фасона дар Искандаркӯл ва хулоси гап ҳамаи ҷойҳои чики бамбонски Искандаркӯла нишонтон метиҳем. Ами рюкзаки сеҳрнок монда ҳеҷ нест. Якта ови махита дорем, выживат намекунем, просто мерем ҳамаи ами природаи, ҳамаи ами табиати фасоне ки дар Искандаркӯл аст, ҳамаша нишон метиҳем. Хулоси гап ҳама ҷойи фасон-фасонша нишон метиҳем ва далши сёмка роҳ ба сӯи Искандаркӯл мерем. Рюкзаки сеҳрнок қатимо рафт. Подписчикони азизи ман, ман медонам бояд ман дар барномаҳо ман медонам ки ман бояд дар барномаҳом хушрӯ гап занам, буро гап занам. Лекин афсӯс, барое ки ҳамаи барномаҳои ман неожиданӣ пайдо мешавад, бе тайёрӣ, бе сценария, бе подготовкаи амивай, барои ҳамин қадар ҳам ба забони русӣ, ҳам ба забони тоҷикӣ, ҳам ардарашкирдову ҳам михели кашамалаша. Аз ҳамин сабаб аҳамият натиҳен, далши ждат кунен сёмкаҳо ай Искандаркӯл. Мерем далши. Подписчикони азизи ман, соқу саломат ба ҳамин кӯли зебое ки Искандаркӯл дар сай расидем. Ҳозир ҳамаи локатсияҳоша, ҳамаи ҷое ки природои фасон-фасон дора, ҳамаша шумо нишон метиҳем, дар куҷо бояд истироҳати нағз кунем, дар кадом локатсия ҷо бигирем ки шуто биям хе манзараи зебора бибинем. Ҳаматонда ҳозир нишон метиҳем. Мерем далши. Ҳозир мерем якум ай кӯли Морон. Кӯли Морон сар мекунем. Чӣ хел зебо ай кӯли Морон. Неки ягон мор надидам. Ягон мор надидам, ягон аждаҳорам надидам. Ягон ҷондор надидам. Ҳамин Искандаркӯлда хеле хуначаҳо ҳастай. Ҳаминора гирифта аренда меспоранд. Ҳаминора мегирӣ, мисол фората 2 рӯз местӣ, фората 3 рӯз местӣ, фората 4 рӯз местӣ, фората 1 моҳ местӣ. Неки ганда хуначаҳои фасонаи хуначаҳое ки Союзда буд кӯй на. Ҳам хеле хуначаҳо амира ҳамчун гостиница, ҳамчун хеле хостел, ҳотел, мотел дават мекунанд. И одамо ҳаминҷо омада истироҳати хуб, природаи фасон дорад, беҳад природаи фасон дорад. Боду ҳавои тоза, свежӣ. Ҳама короче хулоси гап чики бамбонски, чики бики, чики бела, ҳама зурай короче. Ҳозир мерем кӯли Морон, як-ду информатсия дар бораи кӯли Морон нақл мекунем ки чӣ хел кӯли Морон пайдо шуда. Искандаркӯлда на танҳо ҳами хеле хуначаҳое ки ҳозир нишон додум, на танҳо ҳами хеле хуначаҳо дар зиндагӣ карда мешавад, балки агар ки хоҳем қатитон палатка мегирем, мисол хоҳем агар бо гостиница ҳастай, меҳмонхонаҳои фасон, ами замонавӣ, ремонт-кадаги фасон, хушрӯ, 2 этажа, 3 этажа, 4 этажа даже ҳастай.
ҳами хеле гасинсо ҳастай лави ҳами дарё да лави ҳами кӯл да метавонен дар мухали гасинсо бестен мухали меҳмонхона да бисёре бад ҳам русӣ тоҷикӣ оле хейтиро бисёр таи камтар дар гапҳои зур зур менависанд хеле ничего страшного. Искандаркӯл пири ҷойҳои фасон дорад. Беҳад ҷойҳои фасон дорад. Афсӯс, сад афсӯс ки мо оборудование надорем барои съёмка кардан. Ҳамаро хушрӯ нишон додан. Дар инҷа просто ҳами вертолётак, helikopter намераса ки штоби съёмка кунем хушрӯ. Ну хайр шояд баъди ҳами видеом ягон спонсор пайдо мешава яке ин съёмкаро зур менем. Съёмкаҳоро зур. Лайк монен, лайк. Локация ҳамада зури зур. Кӯли Морона тамошо кардан аями ҷой. Ҳамаи ҷош метова. Ҳамаи ҷои кӯл. Хай бо беҳтар, зуртар, супертар ай пеши нишонтон метсем ӯзи. Кӯли Моронда моҳиёи фасон бамазза мепазанд. Неки оли нахӯрдам худам. Неки таъриф кардам ки кӯли Морон моҳиёи фасон дорад. Неки гуфтанд ки пири морай. Мор дуруни овда нестай, но ҳастай морҳои овӣ, неки гирду атрофашда бо мор бисёртара. Неки раҳмондагӣ ман бояд ҷойҳои апас диққати барам. Чунки это моё вазифа. Ботлоқ ма ёфтум, карочи. Ҳаминҷа зиндагӣ ки намешавад. Иҷа хонамай. Иҷа ботлоқ ширекай, карочи. Танҳо фиёно намерасама тамом барои зиндагӣ кардан. Боз як локатсияи дига, локатсияи зури зур барои сурат гирифтан, суратҳои аҷоиботски, ғароиботски. Аями тараф. Пеши хонаи Шрекда, пеши ботлоқ Шрекда. И тараф мебинем. Локатсияи зурай барои сурат гирифтан. Шапаракҳо даже намепаранд, наметарсанд. Ай ҳаққи илоҳи чӣ хеле зур ба худона. Пайдоиши ҳамин Искандаркӯла ва ҳамин пайдоиши кӯли Морона оз ман ба шумо нақл мекунам. Искандаркӯл дар баландии 2000 метр ҷойгир аст ва чуқуриш 70 метр ва масоҳати ҳами кӯл 3,5 километри квадратӣ. Ва боз як чиз дигар. Ҳамин шакли Искандаркӯл, ҳамин худаш ҳамин кӯл мисли секунҷа боринай. Ва ҳамин кӯл дар сабабе ки заминларзаи сахт шудагӣ буд давраҳои пешда, ҳамин кӯл пайдо шудагӣ. Баъди ҳамин вақте ки об полностью меравад, ҳамин баъди заминларза кӯли Морон пайдо мешавад. Аз сабабе ки кӯли Морон беҳад гармай,
мор бисёр дорад, беҳад мор бисёр дорад. Ва боз як чизи дигар ногуфта намонам ки ҳамин кӯҳда ҳамин хеле линия ҳастай, ҳамин дар кӯҳҳо як линия ҳамин хеле як хати роста ҳамин хеле полностью дуруни ҳамин датанаи кӯҳда ҳамин озераи Искандар кӯле ки ҳастай ҳозир ҳамин озера ин озераи дуюмгишай ки пешаввал баланд будай. Вақте ки заминларза ки мешава ҳамаи об мерава, баъд ҳамин озераи Искандаркӯл мемона, ҳамин озерае ки ҳозир ҳастай ҳамин мемона, кӯли Морон пайдо мешава и далши обуш мерава. ҳамин қаша ба ман нақл карда гуфтан, дар интернетам дидим ҳамин хел навистагиай таърихи ҳамин Искандаркӯл. баъд бисёр касо мегӯянд ки афсонаҳои худшона доранд, нақли ривояҳои худшона доранд ки аз сабаби дигар хел ин дигар сабаб пайдо шудагие бо худшон мисол ривояҳои худшона бо бофтагӣ вай кардагиянд, аз замин сабаб хеле камтар перепутат шудагия чихел пайдо шудагия ҳамин кӯл. ӯ тарафи кӯлда панҷчашма ҳастай бо чоҳи Искандар ҳастай, чоҳи Искандар ҳастай, баъд поёнда Фанский водопад ҳастай. ҳозир мерем ҳамаша нишон медиҳем. номи ҳамин Искандаркӯл аз чӣ сабаб пайдо шудагие ки вақте Искандари Македонӣ аз тарафи ба Индия бояд мерафта, ҳаминҷо мемона, аз ҳамон сабаб ҳамин номи ҳамин кӯл Искандаркӯл мешавад. ҳамин қадар. Тамом. ҳозир мерем обед мекунем, баъд потом дальше мерем Шаршара, баъди Шаршара мерем Панҷчашма, баъд чоҳи Искандар, баъд роҳ сӯи Душанбе. подписчикони азиз, подписатсия кардан дар YouTube канали ман ва лайк мондан, ҳамин видеоро падилит кардан, репост кардан фаромӯш накунед. ҳар як лайк, комментария шумо ба ман хеле муҳимай, чунки агар ҳамин лайк комментариҳо зиёдтар ки шава, видеои ман тез мебирояд. подписчикони азизи ман, обед кардем. ҳозир мерем дамгирӣ, барое ки борон сахт задеста, шамол безеби бадай. ҳозир мерем агар уҷа таптар мешем. лучше всего мерем ҳозир ганда хныкай. ганда борон боридестай то. шамол сахтай. барои ҳамин ман баланд гап задестам. гап зада намешавад. тар шуда тар. телефоном тар шид. бигрезем. подписчикои азизи ман, узри зиёд. аз сабабе ки борон сахти бад шид, Шаршарара водопади хушрӯ нишон додатон наметавонам. толка ҳозир мерем сёмка мекунем фақат Панҷчашма и ғоре ки
Искандари Македонӣ, Макдунӣ, Великий Искандар, короче, Искандари Македонӣ ҳамонҷода ба ҷо шудаги ҳамонҷоро нишон метиҳам. И дальше роҳ ба сӯи Душанбеҷӯн. О, як намуд яхайки хунукиро бембурӣ. Дӯстони азиз, подписчикони азизи ман, мо уже Панҷчашма омадем. Озе кам-как история дар бораи ҳамин Панҷчашма нақлтон мекунам. Вақте ки Искандари Мақдунӣ ҳаминҷа мебиёяд, аспаш ба минтақати мегзаштай, номи аспаш Буцефал. И ҳамун ҳар гоҳе ки қадам мезана, ҳаминҷода ҳамун панҷборе ки қадам ки мезана, чашма пайдо мешавад. И ҳар як ҳамин панҷ чашма хислатҳои одамиро вай кардагиай, нишон додагиай. Меҳру муҳаббат, хашму ғазаб ва хафа шидану, короче, фаҳмидем хитон. Подписчикони азизи ман, агар ягон хатогӣ бошад, ё ки ягон неправилни гап задани ман бошад, ё ки шумода неправилна фаҳмондани ман ки бошад, узри зиёд мепурсам, барои он ки барномаи мо айрӯи сценария набуд, подготовка надоштем, оборудование барои съёмка кардан надорем, вообще дрон нестай. Хулоси гап, видеоҳои навбатӣ дар видеоҳое ки нав съёмка мекунем, ҳамаша айрӯи миллион, ҳамаша качественӣ, суперски съёмка мекунам и пешкаши шумо мекунам. Агар ягон хел хатогӣ фаҳмонда бошам дар бораи ҳамин панҷ чашма ё ки Искандаркӯл, узри зиёд. Вақте Искандари Македонӣ ҷанг мебиёяд Миср, борон сахт ки мешавад, ҳамин пешаре ки паси мада ҳастай, ҳаминҷода ба ҷо мешаванд, борон буд ки мешавад, баъд мехезанд мераванд. ҳамин қадарша медонам. Тамом. Всё.